салом алейкум мухлисои шабакаи тоҷик гитара. имрӯз меҳмони шабакаи мо писари яке аз бузургтарин устодҳои эстрадаи тоҷик, писари муборакшоҳ мирзошоев ҳузур доранд, эмомалишоҳ муборакшоев. ва ба хотири мухлисон мо хоҳиш кардем ки барои мухлисои шабакаи канали тоҷик гитара суруде сароянд ва имрӯз эмомалишоҳ муборакшоев омодаанд ки барои мову шумо мухлисони азиз яке аз сурудҳои падари бузургворашро барои мо сароянд. Эмомалишоҳ саломат бошед. мегузарем ба қисмати сурудхонӣ. зинда бошӣ.